Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Касе да авиабилет, билети поезд, билети автобус, гостиница, любой брон электронный хизмат боша, метавонед да ман муроҷиат кунед. Номерои ман 810 48 676. ба тамоми бародаро, апао, хоҳаро як хоҳиш дорам. муроҷиат ин меша ки приказай ба урус хоҳиш и я илтимос айда попросид меган ку ашмо як хоҳиш дорам бародаро, ами зану фарзандотона Россия набиёрен, барое ки бисёри одаморо ман дидестам мебиёран заношона, аввал да кундаи сина мезананд, баъд заношон дар қадои раҳ мегарданд. бисёр тоноз як хел мега нама била 10 солши зану майхона намебура қанд азам машаллоҳ, лекин одамое ҳастанд ки заношона мепартоянд байни рада, ба заношон дар метроҳо гадогӣ мекунанд, обрӯи миллати моро паст мекунанд, мепартоянд. Як бародар кати мо ҳам суҳбат шудем, гуфт занам қанчиқай хелаю хелай, короче гудакора наметия ки бинам, ман занаш гуфтам гӯш кӯ, ами бародар мехоҳад ки гудакоша гира тоҷикистон рава. гуфт ака гап нест, гудакоша гира бара. ҳамон бародар кати мо маслиҳат кардем, гуфт чӣ ман мардам, ман шери нарам, ман пидараз нестам. леки гапаш да наистод. гуфт рӯз шанбе ман мебиём, занам кати меравам нотариус, да ман оформит на доверенность барои гудакон, ман гудаконам мегирам, тоҷикистон мебарам. ҳамон бародар короче имрӯз рӯзи шанбе да алоқа набуромад. барам ка бародаро, апао, хоҳаро, инҷа шаҳри ғарибиай, набиёрен зану гудакотона, хутонда проблемаи нав эҷод накунед. хонаотон вайрон шуда рафтаси айрӯи ҳамон ки шумо занотон мебиёрен Россия. агар гапи ман да ягон кас сахт расида боша, узр, лекин як бародар ваъда кард ки гудакоша мегира, тоҷикистон мерава, ҳамин кати нопадид шуд. агар ҳамин бародар ту мана по-любому дидестӣ, меги акай фахриддин гуфта буди мана ки ман любой видеота тамошо мекунам, ман тида гуфтастам ки олам дер шудаги несте, олам гуфти худат ки бевад, ҳамон бевад оли ай гапаш гаштаги нест, бевад ай гапаш гарда, баъд дига ман ҳеҷ кор карда наметавонам, оли пака бевад да лавзаш истодагиай, бира гудакота бигӣ, бар пеши падару модарат, пеши апао, хоҳарот зиндагита пеш бар. аллоҳи меҳрубон тамоми ғарибон нигаҳбон боша, ободу сарбаланд бошед.